қонуни авфро имзо кард, ҳам бе қонуни авф ҳам бояд қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ки моддаи 39 буд ё 49 вақте зарар барқарор шуд, додрас дигар ҳаққи аз озодӣ маҳрум кардани шаҳрвандро надорад. мо албатта умедвориҳо дорем ки падари маро озод мекунанд ва ҳам қонуни авф татбиқ мешавад нисбати падари ман ва ҳам Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат додааст ки бояд озод карда шавад. Ва ман ҳам ба раиси Маҷлиси Миллӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ба раиси дастгоҳи иҷроияи президент раиса Маълима Озодаи Раҳмон ман муроҷиат мекунам ки чӣ хеле ки дар дигар қазияҳо дахолат мекунанд ва қазияро одилона баррасӣ мекунанд, чӣ хеле ки мо шоҳид ҳастем қазияи Мадина Маҳмадҷонова буд, ҳози сару садо рафтеаст, ҳамин хел қазияи падари маро ҳам одилона баррасӣ кунанд, дахолат кунанд ва ҳамин додгоҳе ки мақсад додрасе ки имрӯз ғайриқонунӣ падари маро 9 сол зиндон кард, ба ҷавобгарӣ кашанд барои чӣ дар кадом асос падари маро 9 сол зиндон кард.